ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш тж. дӯстони азиз, дар имрӯза навор якчандта мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо давомхали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира ягон техника барои фурӯхтан бошад, марҳамат сурат ва маълумотша дар ватсап имои мо рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст бадрон мошинои боркаш аст, газелои манижа ва опело, мошинои советске, мерседесо 190 бадрон ва дигар навуд тойотаи карола, кембри ҳамин хел мошино аст ва ваз 2106 бо нархҳои арзонам ҳаст. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор аст. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 147 сомонӣ. навора сар мекунем. хоҳиш мекунем ки видеонавори моро подписач кунем. марҳамат, рафтем то охираш тамошо кунем. якум мошини фурӯшии имрӯза аст бадро Hyundai Santa Fe аст ки соли бароишаш 2001 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. гази евро 4 дорад. объем мотораш 2 литр, коробкаш механика, саистани мошин мегӯяд беҳтарин. мошин мегӯяд 10 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, 4 та балон мегӯяд 80%, хоб 4 диска, кондитсионер, электропакет, салон тоза, мошинча мегӯяд тоза, беягон камбуди хеле ки дасти як одамда гаштагааст. расход намекунад бадрон, балон наваст, ҳуҷҷат, салон, кондитсионер, яъне ки общим ҳама ҷош кор мекунад. хадавоям дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бохтар наздики ҳоҷи шарифда ва нархша гуфтасам 50 000 сомонӣ бадрон бо арзона мешавад. ягон Toyota Camry бошад мегӯяд алишам мекунем, ёки ягон Mercedes сечка ҳам бошад алишам мешавад, дигаршам мегӯяд маслиҳат мекунем. вариантҳои алиши Toyota Camry 2 1 мисол сечкаҳои прасои объёми хай вариантҳои худтона пешниҳод кунед. алиш мешавад ба ҳамхели мошино кати. агар кадоми сум кати наличи мегирад бо арзонтарам мешавад. ягон сум дига ина дута рақам аст ки ҳарду рақамошо кор мекунад. рақамҳои якумгинам кор мекунад, дуюмгинам ҳардушон 24 соат дар алоқаанд. марҳамат, хай дигар маълумотои пурраша аз соҳибашон гирем. мошинча 100% бе ягон расход, бе камбудӣ. марҳамат. дию мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Mercedes 190 аст ки соли бароишаш 1991 аст ки сӯзишвориш дизеле. объем мотораш соҳибшон 1.5 литр гуфтааст. коробкаш механика, ҳолати мошин мегӯяд сред, яъне ки ҳолати мошин бадрон миёнаи корида. хоб балон мегӯяд 50%, 4 та диска ва хадавоям дорад. салоншам тоза бадрон, мошин мегӯяд дар ҳолати средни нахадва. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи яъне ки шаҳраки норак ва нархша гуфтаса 10 000 сомонӣ бадрон ки бениҳоят нархи арзон аст. мошин ҳамин хел нахадва, просто ҳолаташ мегӯяд сред, яъне ки ҳолати корид аст. дар шаҳри норакда қарор дорад. кадоме ки агар наличи мегирад бо ягон сум арзон мекунанд, ёки ба ягон мошинои ягон Nexi ёки Opel Vectra кати мегӯяд алиш мекунем. хай бо дигарша маслиҳат мекунем, вобаста аз мошини шумо мекунад. ин аст рақамҳои Тоҷикистон аст кор мекунад ва рақамҳои Россияшонам кор мекунад. дар рақамҳои Россияшон WhatsApp пайваст доранд. ҳар ду рақамошон кор мекунад. дим рақамшон бадрон WhatsApp-ам пайваст доранд. марҳамат, дигар маълумоти пурраша аз соҳибашон гирем. мошинчаи соз нахаду. дӯстони азиз, агар шумо давомхали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан бошад, марҳамат сурат ва маълумотша бошад дар WhatsApp имо рӯй кунед. мо фурӯшта рекламада мегузорем. сеюм мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон газел манижа аст ки яъне газелои грузовой соли бароишаш 2006 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш мегӯяд 4.6 литр, коробкаш механика, саистани мошин мегӯяд нахаду беҳтарин. мошин мегӯяд бадрон хеле ки дасти як одамда гаштагӣ аст. мошин бадрон 1 сола ҳуҷҷат кардагӣ, 6 та балон мегӯяд на ҳолати корида мегӯяд соҳибшон ва радной краска аст. салоншам тоза, яъне ки мошин мегӯяд нахаду, фақат мегирӣ газ метиҳӣ, бе ягон камбудӣ, бе ягон чиз, фақат барои кортон тайёр. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ёвон фурӯхтан мешавад бо нархи 30 000 сомонӣ бадрон ки нархи бениҳоят арзон аст. ин хел нархҳои 2006 сола ёфтан қин. 30 000 сомонӣ ки боз арзон ҳам мешавад, ёки алиш мекунем мега ба ягон Opel Caravan кати алиш мешавад. кадоми сум кати мегӯяд арзон мешавад, кадоме ки алиш мекунад Opel Caravan кати. рақамҳои Тоҷикистон аст TCL кор мекунад ва рақамҳои Россияшонам кор мекунад. дар рақамҳои Россияшонам WhatsApp имо пайваст доранд. ба кадоми шумо чӣ хеле ки маъқул боша, ёки дар WhatsAppшон нависен, ёки дар номерошон занг занед. конкретан муомила ва савдо ҳам дорад. лайкотон назанед ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо чиз дорен.
силкаша падилсаш кунем. чорум мошини фурӯшии навбатӣ аст ба адрон Opel Astra F ки дар кузофи хечбек соли 2006 1993 аст ки неки мошина полни худ 96 сол кадагиан. бензин газиш ҳардаш кор мекунад, моториш 6 литри простой, коробка механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин. салон тоза аст, 4 балон 80%, 4 калпак, радной краска, ҳамаш обши мошин мегӯяд тоза. Мотор мегӯяд беҳтарин, хадавои кадаги ягон ҷош задагии пӯстагӣ надорад. Дастрош намегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 20500 сомонӣ. дӯстони азиз, бисёри баъд не камтарак мегӯяд арзон мекунад. одамоне ки агар бисёр арзонкор боша мегӯяд хуб мегӯяд занг назанад, камтар мегӯяд арзон мешавад, бисёри баъд не. ин мошин баъдон дар территорияи Душанбе пойтахта қарор дорад. ин рақамошро настикаст. одамоне ки конкретна харидори наличӣ ҳастанд метавонанд тамос гиранд. ягон сум муомила мекунанд, не ки бисёри баъд намегӯяд соҳибшон, яъне ки арзон бисёри баъд намешавад. аз шумо хоҳиш дорем лайкотонро фаромӯш накунед, гузорем ва силкаи наворимонро дар ватсап имотон падлисаш кунед. чӣ мошине ки ба шумо ки дар кор бошад дар комментария пурра карда нависед. мо мошинаи гуфтагии шуморо аз одамони фурӯшанда ҷудо карда пешкаштон албатта мегузорем. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аст ба адрон ҳастаи Daewoo Nexia аст ки соли 2006 1996 бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш простой 6 литр, коробкаш механика, системаи мошин бадрон нахадвай. 4 балон мегӯяд пачкай, 5 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, хадавой мегӯяд 70%, задагии пӯстагӣ надорад, чашкош мегӯяд соза бадрон, салоншам тоза, электропакет, ҳамаш кор мекунад. яъне ки мошина хай камбудиша гуфтагӣ нест ва нархшам бениҳоят арзон аст. ин мошин ба дар территорияи Душанбе қарор дорад ва нархша гуфтесиян 10000 сомонӣ бо ягон сум дига мегӯяд муомила мекунем. яъне ки дӯстони азиз, як чиз фаҳмида гирем ки бисёри баъд не камтар мегӯяд, мисол арзон мекунем, не ки бисёри баъд не соҳибшон нархи гуфтагӣ аст. мошин дар Душанбе чӣ хеле гуфтем, рақамошо мегафон аст кор мекунад, маълумотҳои пурра ва аниқташа аз ҳамин рақамҳо гирем. шумо дам агар хеле мошинаи фурӯшӣ барои реклама кардан бошад, дӯстони азиз, марҳамат роя кунем, мо фурӯшта мегузорем. шашум мошини фурӯшии навбатӣ аст ба адрон Toyota Corolla аст ки соли 2006 2011 сола ки тоқа бензини холӣ. объем мотораш мегӯяд 1.8 литр, коробкаш автомат, системаи мошин мегӯяд беҳтарин, системаи вагони мошин бадрон, яъне ки ягон камбуда мошин такси гаштагӣ нест, ҳолаташ беҳтарин. 1 сола ҳуҷҷат кадагӣ, 1 сола танировка дорад, 4 балон пачка, радной краска сафед, номери транзит, кондитсионер, электропакет, кожни салон, обшин бадрон мошин бе таъриф, яъне ки ҳолаташ беҳтарин, олӣ. тоқа дар Душанбе гаштагӣ аст. ҳай мошин бадрон айни ҳолам дар территорияи Душанбе қарор дорад ва нархша 100 гуфтесан, хай бисёри баъд не ягон сум муомила мекунад. инаш тар фақат дар назди капоти мошин ба телефон мегӯяд умуман савдо накунед, фақат барои одамоне ки конкретна михел харидор ҳастанд бадрон. хай чӣ маълумоте ки соҳибшон хостагӣ аст, мо амро ба шумо пешкаш кардем. рақамҳои мегафоншон аст, ба кадоми шумо ки дар кор аст дига маълумотша мегирен. мошин хай мега беразхуд аст, системаш зури бада, ба ҳамин хотир нархаш ҳамин хай бадрон. марҳамат, хай маълумотҳои бештар ва аниқша худатон гиред. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ аст ба адрон Daewoo Leganzi аст ки светои сиёҳ соли 2006 1999 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.8 литр, коробкаш механика, системаи мошин мегӯяд беҳтарин. мошин мегӯяд хароши система мегӯяд чоткия мегӯяд бе ягон камбудӣ. салонш тоза, электропакет бадрон, хоб радной краска, магнитофон балонош нав аст, яъне ки мошинча мегӯяд бетариф мегӯяд, яъне ки соза. хоб дастрош мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 9000 сомонӣ бадрон, не ки нархи ахиронша дига арзон намешавад. ин мошин дар шаҳраки Исфара қарор дорад. 9000 сомонӣ мегӯяд, нархи ахиронша дига ягон сомон арзон намешавад ва беҳуда мегӯяд, нороҳат накунед соҳибшон. ва кадоми шумо ки агар ҳамин нарх ки мувофиқ боша, агар қаноатбанд боша ба шумо дӯстони азиз, рақамҳои телефоншон настига аст, марҳамат занг занед. мошини фурӯшии навбатӣ аст ба адрон ВАЗ 2107 молодежни аст ки радной краска соли 2006 2003 сола ки тоқа бензини холӣ гуфтагӣ аст, сӯзиш вуриш. объем мотор мега простой 4 литр, коробкаш механика, системаи мошин мегӯяд нахаду. мошин мегӯяд аккумулятори пачка дорад, мега соҳибшон, дискавош аз худаш, хоб балоншам 80%, ҳуҷҷат дорад,
салон шам тоза ҳай. хоб ҳамин зад имус мегад кам мегад овоз дора ва кам суназ, яъне ки масъала мехӯрдай. хадавои балон ҳамаш мегад ҳолати корида мегад, мисол намекунен. хоб дӯстони азиз, дастроша мегад пул дар кора мегад, Россия мера мегад, барои пули билет мегад, нархи мошина мегад, неки нархи ахирон гуфтесем 5500 сомона мегад соҳиб шуд, неки мошин нахадо мегад, айҷош заводид мешавад 100% мегад мерамя. барои пули билет мегад сум дар кора, нархи ахирон шай 5500 сомона, дигар арзон намекунад мегад соҳиб шуд, беҳуда нороҳат накунанд. ин мошин дар ноҳияи Ёвонда қарор дорад. ба кадоми шумо ки маъқул аст марамат занг занед. агар шумо дар манхали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира барои фурӯхтан бошад ба дрон, марамат сурат маълумот шариф кунед, фурӯш давом мегузорем. дар имзо навод ҳамқа мошинои фурӯшӣ буд. То видеои оянда.